Redmi A2 Plus, телефонҳои бюджетный, акаумон ай Узбекистон. Ай ҷо, ака? Сурхандарё. Ай Сурхандарё омадан, ай мо харидорӣ кардан телефонҳои бюджетный. Телефон нарх, нарх телефон 5500, стекло, чехолшон задем, акада додем ва иҷада ҳама вақта ранги призо ҳастай. Телефон харидорӣ кардан, якта приз ҳаста. Ака, ку якта бигу. О, яча то дода. Вишка, ака. Ами мобайнаш буҷа худаш ҳуй меша призен. О, якта чӣ буромад? Якта колонкаи Hoco буромад. Акада якта инқади колонка буромад. Метавонад, ака, гӯш кунад бемалол колонка. Зарядаш 4 соат мебарад. Ва иҷада бо ҳаста Itel A70, 8,5 ҳазора, 256 гигабайта. Акамонам ай мо харидорӣ кардан. Аз Ӯзбекистон, ака? Ай киҷо? Қашқадарё. Ай Қашқадарё. О, телефони Itel A70, ранги сиёҳш, чехолш, телефон худаш уже кор фармондан дидан ҳамаша. Ва як одам подарка аста, акаку худат я табиӣ подарка. О, ам пулишка, акаку. О, ай худа чӣ буромад? Ай хитан колонка буромад. Як тарига колонка, як карам буромад колонка. Ай кадом шуд? Сабз, серый? Ранги ами, ака, бизин ё серый шабтун? Серый? Аиш сабз? Инака. Як тайними ё и. Яча выбор мекунӣ, бигӣ. Номеро дар рӯи экрана, метавонед шуморо заказ кунед.